дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу аз телевизиони Сафина даъват мекунам. Умедворам ки мисли барномаҳои дигар ҷолиб хоҳад буд ва шумо албатта якҷоя бо наздикон, бо аҳли оила ин бозиро тамошо мекунед ва шумоам кӯшиш кунед ки вақте ки роҳи савола пешниҳод мекунад, шумоам бо аъзоини оила, бо наздикон кӯшиш кунед вариантҳои дурустро пешниҳод кунед ва баъди он ки ҷавобро шуниден, бо ҷавоби худатон муқоиса мекунед. Хуб, ман дар оғоз самимона изҳори сипос мекунам барои муаллифони саволҳо, барои шумо бинандаи азиз ва барои оное ки бо мо ҳамкорӣ доранд. имрӯз дар меҳмонии мо гурӯҳи бо номи китобдор қарор доранд ва ман ҳоло шуморо ба аъзоини ин тим ошно мекунам. дар ҳайати тими китобдор имрӯз ширкат дорад Абубакр Манонзода, Абдуназар Бекҷонов, Назира Доруева, Назари Баҳрулло, Азиза Ниёзова ва капитани команда Абдуғайюр Саломов. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки шумо бо қоидаҳои асосии бозӣ ошно ҳастед. хуб, як дақиқаи вақт ҷудо мешавад. ҷавоби дурустро мо интизор мешавем баъди як дақиқа. шумо варианти 1, 2, 3 ва 4 бояд пешниҳод накунед, фақат як варианта пешниҳод мекунед ва мон як варианта мо қабул мекунем. вақте ки ҷавобро ровӣ қабул мекунад, он дигар иваз намешавад. хуб, ва қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ин шумо кӯшиш кунед ки ҷавоботон максимум ё пурра дуруст бошанд. хуб, дар дохили аксарияти саволҳо ҷавоб вуҷуд дорад. шумо саволҳоро барои худатон бинависед, он вақт ҷавобро ёфтан осонтар мешавад. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. марамат, саволи якумро муайян кунед. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Куриё он чиз аз асри 14 маълум аст, шинос аст. хуб, ва он аз соати 22 шурӯъ мешуд, соати 4 саҳар анҷом меёфт ва оное ки риоя намекардан албатта муҷозот мешуданд. соли 1895 он чиз бекор мешавад ва соли 1945 бозам ҳукми амал мегирад ва қариб ки то охири асри 20 идома дошт. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? як дақиқа вақт, марамат фикр кунед. چی بود که از ساعت 22 شب تو 4 سحر تعلق داشت و هر نفری که مثلا همین چیزایی اجرا می‌کردن که شبانه بوده. من در اونجا بودم یکی مثلا شبانه و میکنم. یعنی مثلا من میبرم شب من زینه داریدم خیلی اسبونه؟ نه رنگی ور. چیکار می‌کنی؟ ساعت به همین ساعت به همین ساعت چیکار می‌کنی؟ چی رسم داشت؟ چی رسم داشت؟ از دوره تکرار کردن که مثلا کوریو تو عصر 20 بوده سالیان که عصر 20 تا آخر عصر 20 تا آخر عصر 20 همین چیز ریویا کردن میشد. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ, ба саволи мазкур аъзои гурӯҳ назари баҳрулло ҷавоб медиҳад. маромат. همین با مانندی با فکرم یک جشن یا آنانه با فکرم هم خیلی در اونجا ин ягон ҷашн ё анъанаест. بله بله мушаххас намедонед кадом ҷашн ё анъана, вале фикр мекунед ки ягон ҷашн ё چون анъанаест. که ما در اونجا بودیم روز دیگه بودیم همین حالت رو دیدیم با چشمان خودمون و تا اندازه که همین خیلی و خلاص аз соати 22 то соати تا ساعت 4 ساعت хуб, қабул аст ҷавоб. масалан ҷашн ки бошад, фикр мекунем ки ин бояд
ихтиёрӣ бошад, касе ки хост масалан меравад ва барои ҷашн бояд касеро ҷазо надиҳанд. Аммо вақте агар шумо мегуфтед ки ин соати комендантӣ аст, барои риоя накардани соати комендантӣ албатта одама ҷазо медиҳанд. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як чанд сол пештар як ровии телевизион аз Литва аз кор озод карда шуд. ба хотири он ки фаромӯш мекунад микрофони худро баъди эфири мустақим хомӯш кунад ва дар эфир суханони қабеҳ ва ҳақорат садо медиҳад. хуб, тасаввур кардед ин ҳолатро? ровӣ барномаи мустақима баргузор мекунад ва фаромӯш мекунад ки микрофони худро хомӯш кунад, баландгӯякро хомӯш кунад ва хуб суханони қабеҳ мегӯяд, дашном медиҳад, зан. хуб Вилма ном дошт, агар хато накунам, Вилма. хуб ӯро аз кор пеш карда буданд, вале барои масалан суханони қабеҳу дашном дар эфир не, барои дигар чиз аз кор пеш карданд. барои чӣ аз кор пеш карда буданд? савол фаҳмо аст? агар фаҳмо аст, марамат, 1 дақиқа вақт барои фикр кардан. шояд барои ибрат бошад, барои дигар журналистон эфир аст. барои дашном набошад, барои сухани қабеҳ гуфтанаш агар набошад, барои ибрат. дигар чиш наметавонад. Не, ва шояд ягон дар ҳамон давра шояд ягон гапи дуруст гуфта бошад. одам вақти қараш мекунад гапи дуруста гап мезанад, ягон чизи ҳақиқата шояд дар онҷо гуфтагӣ. кадом шуд не, ман намешунам. як вариант ҳаминае ки шояд барои мақсадпай шудан ба дигарон дастур шудан ки дарс шудан, шояд ҷавоби манозода ба маъное ки ҳамон замон ба ҳамон сухани ҳамон 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, ба ин савол худам посух медиҳам. ба андешаи аҳли гурӯҳ фикр мекунем, шояд барои ибрат шудан, дарс шудан ба дигар ровиҳо бошад, ба хотире ки дубора ҳамин чиз такрор нашавад дар эфир ва умуман мисол ана ҳамон дар эфир будани худро ҳамеша дақиқ донад ва риоя кунад ин чиз. эфир мустақим бисёр ҷиддӣ аст. масалан як донишманд гуфтааст ки эфири мустақим мисли аз баландӣ ҷаҳидан ба ҳавзи об аст. шумо дар ними роҳ агар дидем ки ҳавз об надорад, дигар илоҷ надоред. яъне ки шумо аллакай аз баландӣ ҷаҳидаед. мисли ҳамин вақте ки сухан аз завони шумо берун шуд, дигар бисёр мушкил аст онро бозпас гирифтан, ба хотире ки миллионҳо нафар аллакай гӯш мекунанд. хуб, бар сурат ҷавобҳои шумо қабул аст. қабул мекунем ҷавоби шуморо. хуб, ва бояд гӯям ки ҷавоби дуруст нест. медонед ин ровиро барои чӣ аз кор пеш карданд? барои суханони қабеҳаш дар эфир не. ин телевизиони Литва буд, барои ки ӯ бо забони русӣ ҳамин суханонро талаффуз кард. ана барои ҳамин ӯро аз кор озод карданд. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин як латифа аст ки баъди як бозии футбол ҳолати баҳсӣ сурат мегирад. шумо медонед ки дар бозиҳо бо довар ҳолати баҳсӣ сурат мегирад, касе аз довар розӣ нест. хуб, хулоса ҳар чӣ мегӯянд довара.
ва дар яке аз бозиҳо ҳамин гуна аз довар розӣ нестанд ва ӯ зарбаи 11 метра таъин мекунад ва як бозингар меояд назди довар ва аз ӯ як саволи аҷоиб мекунад. Мегӯяд ки сагатон чӣ ном дорад? Хулоса шумо умедворам ки ҳайрон шудед вале фикр мекунед ки чаро чунин савол дод ва вохиан чаро ин бозингар аз довари футбол ҳамин гуна савол мекунад? Барои чӣ? ёдрас мешавам ки ин пеш аз ҳолати баҳсӣ аст. Хуб ва довар зарбаи 11 метра таъин мекунад ва ин бозингар меояд назди довар ва мегӯяд ки сагатон чӣ ном дорад? чаро ӯ чунин пурсиш анҷом дод ва бо ин пурсиш чиро мехост мушаххас кунад? чӣ гуфтанӣ буд? Марамад як дақиқа вақт фикр кунед. ман фикр мекунам ки барои ҳамон довара ҳақорат кардаанд, яъне ки ҳамон нома дар довар монданӣ хост. Не. Хуб, ровӣ гап дар масъалаи ҳамон одаме ки гап мезанад вайда подсказка мекунад ки мисол гап хатои кар шояд бар ин бошад вая дар назар берам. Не? вақте ки капитани бинед бештар дар футболҳо бинед капитани команда вақте ки ҳами ҷарима медиҳанд ёки умуман футбол тамошо карда бошед мисол 11 метра медиҳанд капитани команда ба сари мисол довар медаваду фишор меорад ва ҳамон капитан буд ки мисол мехост ки ҳамон ҳамин аз ровӣ мехостем пурсем ки ин аз ҷониби ҳамон дастае ки тӯпи ҷаримавӣ қабул мекард аз ҷониби ҳамон даста буд намоянда ба назди ҳакам рафт. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ ба саволи навбатӣ худам капитани команда ҷавоб додан мехоҳам ва ин бешубҳа назари аҳли гурӯҳ аст. ба андешаи мо ҳамон бозингаре ки назди ҳакам меояд ва номи саги ӯро пурсон мешавад бозингаре ҳаст аз дастае ки тӯпи ҷаримавӣ мехӯрад. хуб назари худи ҳамон бозингар ин аст ба андешаи мо ки мехост бо муайян кардани исми саги ҳакам дашном диҳад ҳамон тариқ, яъне ки ба маъное ки агар бигӯяд ки номи саги ман мисол гӯем агар хайбар аст пас ту хайбар будаӣ, яъне ки ту саг будаӣ. хуб қабул аст ин ҷавоб. ӯ мехост гӯяд ки ту намебинӣ, чашмони ту яъне ки намебинанд. ҳамин чиро ба довар мехост гӯяд. ва вақте ки мардум чашмошон намебинанд, аксарияти онҳо дар кишварҳои хориҷӣ ҳам мебинем ва онҳо ҳамроҳшон чӣ мегиранд? Саг мегиранд. ҳамон саг роҳнамои онҳо аст, онҳоро мебарад. ва барои ҳамин ин бозингар мулоим карда гуфт ки номи сагтон чӣ аст? яъне шумо намебинед магар ё чашмотон намебинад ки нодуруст таъин кардед зарбаро? ҳамин чизро мехост гӯяд. барои ҳамин номи сагашро пурсид. саволи рақами 2. иштирокчиёни азиз, ҳоло бароятон мо як расмро медиҳем ва шумо расмро мебинед, ба расм таваҷҷӯҳ мекунед ва мегӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад, чӣ аст ин? ҳоло расмро ба назди шумо меоранд ва шумо ба он зеҳн монед. як дақиқа вақт ҷудо мешавад барои шумо ва баъди як дақиқа гӯед ки гап дар бораи чӣ мераванд.
хуб як дақиқа вақти шумо шурӯъ мешавад ва гӯед ки инҷо чиро мебинед чӣ ҳастин гап дар бораи чӣ меравад марамад фикр кунед мисол савол бетия мумкин инҷа асп хона чиро мебарад ҳамин чизи умумӣ дора мумкин аст бо хона бочи хуб инҷо барф бошад чӣ ки Замин барф Замин барф барф зимистон Посылка набошад. расти сармо ва хайли ҳама печка турбаи печка ва ин назари ин корда чи аст ки мисол бинед ба савол метия мақсад ози гап мезанем назира чӣ мегӯяд акса бинед Мумкин добораи баи асб гуфтагиам. чизе аст Мақсад чӣ қадар чи корои мушкила ҷуро мекунад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат бинандаи азиз ёдрас мешавам ки тиме ки бозишона шумо тамошо дорем тими китобдор ном дорад ва аъзоини ин тим кӯшиш карда истоданд ки аз рӯи ин акс маълум кунанд ки гап дар бораи чӣ меравад умедворам ки шумо ҳам аксро дидед ва шумо ҳам вариантҳои худро бинандаи азиз пешниҳод кунед ва баъдтар бо варианти дуруст муқоиса мекунед марамат капитани команда кӣ ба савол ҷавоб медиҳад абдуназар муҳтарам роҳи мо мехостем камтарак оид ба ҳамин акс равшанӣ андозед ки шумо гӯед ки чиро мебинед дар акс тамома ҳаминро гап занем халос на ҳозир шумо аввал барои бинандаои мо гӯед ки дар акс чӣ аст метавонед ба яке аз камераҳои мо нишон диҳед ва гӯед ки чиро мебинед шумо чӣ ҳастин хуб хулоса асп аст дуто асп маълум аст ки қишлоқ аст маълум аст ки тобистон нест замистон аст бале маълум аст ки аспҳо или кулбачаеро бале хоначаам шумо мебинед маълум аст ки дохили он бухорӣ дорад не деҳа аст хулоса шаҳр нест гап дар бораи чӣ меравад чӣ ҳастин мо аробара дида будем ки ба аспҳо мебанданд не бале ва фикр кунед аку чӣ метавонад ин бошад аку дар ин акс барои мо муҳтарам роҳи бар алло чӣ гунае ки болотар зикр кардед дақиқ аст ки мисол аспҳо хоначаеро яъне ки хонаеро мисол дар фасли сармо ки ҳамчунин печка дорад дохилаш бухор аст куҷое кашида мебарад куҷое кашида мебарад ман агар мантиқан бигирем бисёр чизҳоро монанд кардан мумкин аст бисёр чизҳоро вале саволе ба миёяд ки барои чӣ шумо гуфтаистед ки куҷое кашида мебаранд барои чӣ зарурат аст ин бори вазнина куҷое бикашанд бибаранд чӣ зарурат аст барои ин шояд ёрии таъҷилӣ бошад ёрии таъҷилӣ аст хуб қабул аст ҷавоб қабул аст хуб хулоса ман ҷавобро барои шумо пешниҳод мекунам аввалтар аз ҳама хоҳам гуфт ки чаро онҷо бухорӣ аст ба хотири он ки онҷо бояд мардум гарм шаванд як алов мекарданд ва мардум гарм мешуданд дуюм чӣ зарурат аст ки хонаро аспҳо бикашанд дигар ҷо баранд ин яке аз вариантҳои бисёр қадимаи автобуси кӯдакона аст яъне кӯдакон дар он мешинанд ва кӯдаконро ба мактаб мебараданд ҳамин аспу ароба саволи рақами 11 дар ин блок ин саволе аз ҳама осон аст ман аз як донишманде мепурсам ки барои хароб шудан чӣ кор бояд кунем ӯ мегӯяд ки аз ҳамин се чиз даст мекашем хароб мешавед албатта хароб мешавем ин назар шояд ба назари духтурон камакак мухолифат кунад духтурон шояд дигар хел фикр кунанд аммо шумо фикр кунед ки се чизро ҳамин донишманд чиро дар назар дошт се чиз гуфта яъне вақте мепурсанд ки чӣ хел кунем хароб шавем мегӯяд аз се чиз даст мекашем
се чизе ки шумо бисёр хуб медонед ки чи аст. хуб ҳарчанд ки духтурон шояд ба анамин ҳар се чиз розӣ набошанд, шояд ба дуташ розӣ мешаванд, ба якташ не. хуб намедонам, ба ҳар сурат духтуроли баъди ҷавоба шунидан шояд назари худро баён мекунанд, лекин шумо гӯед ки ҳамон се чиз чи аст. агар пеш аз муҳлат ҷавоб додед, як дақиқа вақти иловагӣ боз мегиред. агар гӯед ки фикр мекунед, маромат вақт ҳаст, як дақиқа фикр кунед. маромат назди духтур рафте, духтур мегӯяд ки кам хоб кунед. Кам хоб кун ва варзиш машғул шав. ин назари духтуре бивоста. шумо бар анамо муқобили духтур гап занед ки муқобил ба маъное ки духтур дар андешааш набошад ва духтур инро тавсия надода бошад. кам хӯрдану кам хоб кардану ба варзиш машғул шудан, ин ҳамеша пайваста пешниҳоди худи духтур аст. ҳамтун нест? ба назари бар назди кадом мисол барои хароб шудан чи физиш истифода наравед, ҳамин чизро пешниҳод мекунад ки бевосита мисол бояд мо барои хароб шудан чи истифода кардан мумкин аст? ҳатто назари ровия гӯш кунед ки ровӣ мегӯяд ки ин назари врач нест, яъне ки ҳамон пизишк нест. пизишк бар муқобили пешниҳодҳои пизишк аст. шумо чизеро пешниҳод кунед ки бар муқобил ва пизишк дар андешааш надошта бошад, ё шояд дошта бошад. аз ҳамин се ду варианташ ин пизишк бошад, варианташ аз они муқобил ба гуфтаҳои як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромат сардори даста. муҳтарам ровӣ, ба саволи навбати худи манунзода Абубакр ҷавоб медиҳад. маромат мо ба ҳамин фикр, ба ҳамин хулоса омадем ки андешаи мо шояд барои пур хӯрдан, пур хоб накардан, яъне кам хоб кардан, я кам хоб карданам барои одам зарар дорад. яъне ки шояд як реҷаи муайян бошад. инам агар ки хоб мегӯяд ки аз се чиз даст бикашен, яъне ки аз чӣ? аз пур хӯрдан, аз пурхӯрӣ, аз бисёр хоб кардан, бисёр хоб кардан, аз телевизор тамошо кардан, телефон истифода бурдан. телевизор тамошо кардан ва телефон истифода бурдан. хуб, саломат бошед. қабул аст ин ҷавоб ё мехоҳед седонро иваз кунед? илова як чиз илова кунем ки даст кашидан аз ҳаракати зиёд ё аз пиёдагардӣ аз пиёдагардӣ ё даст кашидан боиси харобшавӣ мешавад. назари ин намояндаи гурӯҳи мо дар он аст ки яъне ки бештар бояд ҳаракат кард ва пиёда гашт ва бештар ҳаракат кардан. хуб, яъне беҳаракатӣ аз ин чиз бояд даст. бале аз хуб, беҳаракати қабул аст ҷавобтон. ба ҳар сурат ҷавоби қабул кардем. анакнун интизор шавем ки дуруст буд ё не. хуб, биёед яке аз шумо реҷаи рӯзи худатона гап занем. вақте ки аз хоб бедор шудем чӣ кор мекунем? дасту рӯ мешӯем, не? бале баъд чӣ кор мекунем? пеш аз кор аз хона баромадан варзиш, боз чӣ? субҳона субҳона мекунед. меоед ба кор то соати 12:30 ё 12 кор мекунед, не? ҳамкоро мегӯянд ки соат чанд шуд? мегӯянд ки вақти хӯроки нимрӯзӣ шуд. шумо меравед ба ошхонаи китобхона, не? бале хӯрок мехӯред, меоед. ин дақиқ аст. баъди кор меравед хона, дастурӯ мешӯед, либосоро мекашен, либосои хонагӣ мепӯшен, телевизора фаъол мекунен ва тамошо карда телевизор чӣ кор мекунен? чӣ кор мекунен? аз кор омаден, гурусна монден, чӣ кор мекунен? хӯрок баротон меоран, хӯроки шом меоран. аз ҳамин донишмандам мепурсанд ки чӣ кор кунем, мегӯяд аз ҳамин се чиз даст мекашем: субҳона, хӯроки нимрӯзӣ ва шом. ва барои ҳамин гуфтам ки шояд назари духтуро он қадар ба ин чиз мувофиқ набошад. масалан духтуро ҳамеша тавсия медиҳанд ки шумо субҳ ҳатман ғизои субҳона бихӯред ва нимрӯзӣ ва шома метавонед ки бо чизе иваз кунед, нушоба бо намедонам бо чӣ ё ҳичи нахӯрен, аммо субҳ ҳатман бояд оби ҷӯшомада бо намедонам бо кимчи бо намедонам хулоса хӯроки субҳона бояд хӯрд. ва ман барои ҳамин гуфтам ин ҷавоб шояд камакак бераҳмтар бошад, вале вақте мепурсанд ки чӣ кор кунем хароб шавем, мегӯяд аз ҳамин се чиз даст мекашем: субҳонаву нимрӯзӣ ва хӯроки шом.
саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як акробат бо номи Чарлз дар асри 19 буд ки як ҳаракати барои саломатӣ бисёр хавфнокро анҷом дод ва ӯ болои як банд аз сарҳади як давлат ба сарҳади давлати дигар рафт. аз ҳудуди як давлат болои як банд ба давлати дигар гузашт. хуб ва ҳамон банд болои як шаршара кашида шуда буд. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи кадом давлат кадом шаршара меравад? ин яке аз шаршараҳои бисёр машҳур аст. яъне маълум аст ки банд болои ҳамон шаршара кашида шудааст ва ин акробат аз болои банд аз ҳудуди як давлат ба ҳудуди давлати дигар гузашт. хуб гап дар бораи кадом давлатҳо меравад ва гап дар бораи кадом шаршара меравад, кадом обшор меравад. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. машҳуртарин шаршара ва пешрафтатарин давлат андеша кунед ки хуб ҳозир болои ҳавай ҳастам хеле мисол асри 19 буд. ҳар ҷавоба ба ки монем ба худи манозода. вале шумо дақиқ медонед ки ҳамин чиз мисол болои ҳамон шаршара не ҳозир номи шаршараро пурсидистан инҷа ягон чизи нодуруст нест. вале кадом давлат ва болои ҳавай дар ҳақиқат мисол ҳамон банди дорбоз мегӯем ки ҳамон респон ё ки ҳамон пайванде ки бо як давлати дигар бошад. як бо кадом вариант аст бо кадом давлатҳо ҳаст ки не пайваст мешавад нест бо европа ҳаста ягон шаршара байни ду давлат. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, ки ба савол ҷавоб медиҳад? инҷо гап дар бораи як шаршараи бисёр машҳур меравад. дар бораи ду кишваре меравад ки ҳам сарҳаданд ва ин акробат бо номи Чарлз бо як банд ки болои ҳамон обшор ё шаршара кашида шуда буд аз ҳудуди як давлат давлати дигар гузашта буд. ин рафту омад болои ҳамон банд ва ин хелам як ҳодисаи бисёр ин чун дар асри 19 ки сурат мегирифт, ин ҳодисаи бисёр машҳур буд ва дар бораи он ҳатто мо ҳам ёд дорем. ба ин савол манозода абубакр ҷавоб диҳад. марҳамат. ба фикри мо шояд ин ду давлат якаш Канада бошад, яке дигас Америка. канада ва амрико? бале дар унҷа якта шаршара ҳаст ба номи Ниагара. хуб шумо фикр мекунед ки ин сарҳади миёни амрико ва канада буд ва ин шаршара ном дошт Ниагара. бале масалан шумо дар мавриди сарҳади барои мисол полша ва чехия, дар бораи сарҳади масалан олмон, дар бораи сарҳади австрия, дар бораи сарҳади белгия фикр накардед, не? муаммош қабул аст ҷавоби шумо ва хуб шуд ки шумо дар бораи ин чизо фикр накарден, барои ин ки ҷавоби шумо комилан дуруст аст. инҷо гап дар бораи воқеан ҳам сарҳади амрико ва канада мерафт ва ин шаршара Ниагара аст ва хуб ӯ банд аз болои ҳамин шаршара буд ва аз ҳудуди як кишвар ба кишвари дигар гузашта буд ин акробат. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ва савол. чанд сад сол пеш дар ҳудуди як гузаргоҳ бо номи Дзин Шанмин, дар ҳамон ҳудуде ки гузаргоҳ буда, дар наздикии ҳамон гузаргоҳ хаймаҳои зиёд пайдо мешуданд. мардуми зиёди тоҷир онҷо як муддат зиндагӣ мекарданд, як муддат дар он хаймаҳо меистоданд ва баъзан ин дуру дароз мешуд, моҳ тӯл мекашид. шумо гӯед ки чӣ чиз ба онҳо халал мерасонд ки ба ҳамон давлат ворид шаванд?
марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. дарё дарё چند سال است؟ این یگان سرحد نیست، این یگان گذرگاه شد. نه گذرگاه مستوی میشه تو نه که نام ببینید سیم شان خیلی معلوم شاید اما دیوار نه که باید کوشش نمیکردم در این قدر ما وجود که سرحد رو بکنم گذرگاه معین کردن که همه مثلا تو چند دوباره چند میکنم که توجیر بودن توجیر رو فکر میکنم که 500 سال پیش در تمام دولت چیزی راه میده. گمرکی نیست پیشینه نیست Кино на якон ҷосус буд. шояд ки девор буд ки гузашта намедод. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, капитани команда кӣ ба савол ҷавоб мегӯяд? муҳтарам ровӣ ба ин савол бо фикри аҳли гурӯҳ банда капитани гурӯҳ посух медиҳам. марҳамат. ба андешаи мо ҳамон гузаргоҳ девори бузурги чин буд. хуб, ҳамин ҷавоба яъне ки қабул кунам. ҳамин ё ягон ҷавоби дигар доред бачаҳо? қабул кунам ин ҷавобро? қабул кунед. қабул мекунем ин ҷавобро ва ҷавоб дуруст аст. ин ҷо гап дар бораи девори бузурги чин меравад. ба оно ҳамин девор халал мерасонд ки ба оҷо ворид шаванд. саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки шумо дар тобистон, дар ҳавои гарм аст, дар яке аз майдонҳои Прага шахсеро мебинед ки дар даст чатр дорад. чатри сабз дорад. ба фикри шумо ӯ намояндаи кадом касбу ихтисос аст? чӣ кор аст ӯ? агар шумо дар тобистон вақте ки борон намеборад нафареро дар яке аз майдонҳои Прага бо чатри сабз дидед, чӣ фикр мекунед? ки аст ӯ? намояндаи кадом касбу ихтисос аст? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. намояндаи кадом касбу кор аст? гап сари сифед меравад ранг. ҳамина дар мактаби меҳмон хонда вале ин намояндаи кадом вай бинамуд барои ман соҳаша муайян мекунад. сабз, ранги сабз кадом соҳа ба марбут аст? ба соҳаи тиб ранги сабз ба каҳон خودم هست ақлҳо яъне ки ҳаст инҷури аст. кадом соҳа гуфтест? кадом соҳа яъне ки кадом соҳа бештар ҳамон حفظ وقت ايوه محیط сабз сол нагуфтам дар фасли тобистон. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? марҳамат бачаҳо. муҳтарам ровӣ бо андешаи худи гурӯҳ ҳаминро илова карда метавонем ки дар саволи пешниҳод гардида ин намояндаи соҳаи тиб аст. тиб аст. намояндаи соҳаи тиб аст. чатри сабз, майдон, Прага, борон нест, вале намояндаи соҳаи тиб аст. қабул аст ин ҷавоб? ин ҷавоб қабул аст. ва нодуруст аст. хуб, шумо ба сайёҳат рафтед ягон бор? вақте ки гурӯҳҳоро ба сайёҳат мебаранд, کی دایکو
гид ҳастем, гид. Лутфиянам ӯ чатр дорад, чатри рангҳои ҳар метавонад сурх бошад, сабз бошад, кабуд бошад ва аъзоини гурӯҳ мешиносанд аз рӯи ҳамун чатр ки ин гиди онҳо аст, яъне роҳбалади онҳо аст. Хуб, ба ҳар сурат бозитон хуб буд. Лутфиянам ташаккур мегӯям, ёдорас мешавам ки ин гурӯҳ ном дошт Китобдор ва умедворам ки бозии дигари шумо, бозии ояндаи шумо бозам хубтар, бозам беҳтар мешавад. Шумо ба қавле камилан дилатон ганда нашавад. ҳамаш хуб аст ва умедворам ки имрӯз боз 8 мавзӯи ҷолибро бинандаои мо фаҳмиданд ва ин бисёр муҳим аст. Ва мақсади асосиам ҳамин аст ки мо ҳамин гуна бозӣ дониш, китоб, илм ин чизро тарғиб кунем. Хуб, то барномаи дигар худоҳофизӣ мекунем. Сипос барои ҳамаи шумо. Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.